аввал команда баъд система ёки аввал система баъд команда, фарқаш нест. шумо аввал система агар расписатся кунед коғаз бою, система таҷрибаи дигаро ки фаҳмида коғаз бою, команда ба гирифта мана гӯяд ки мана ин правила, мана ин система. Чӣ гуфтага гап? вақте ки ман система мегӯям, ҳама ҳамин чиз моя сильная сторона, то есть ман мутахассис калон чӣ хел система сохтан бизнес ба. бизнесе ки система надорад вая шумо зиёд кардан наметавонед. бизнесе ки система надорад шумо вая масштабировать кардан наметавонед. фикри шумо қате, мана якта бизнесои ман магазинои парфюмерия дорам. 3 сол ба 439 та магазин ман кардам. 4 сол ба. фикри шумо қате, ин муваффақият ё не? 439 та магазин. ҳама имрӯз ба ҳозир 439 та магазин ай. Надар немамед. А ҳамин 425 таш ҳозир кор карда истодааст. Як қисмаш ҳозир ама карантин ба маҳкам. ин ба сабаби чӣ шуд? Система. чӣ хел кардам ман ҳамин чиза? Ман бисёр дар сон гуфта рафтам меям ба нишон медиҳам. Чӣ хел ман ҳамин кардам? вақте ки таҷриба камтар омӯхтаму таҷриба ки буд, ман аввал система сохтам, консепсия бизнес модела разработат кардам. вақте ки ман ин бизнес модела разработат карда консепсияшо сохтам ки чотки система бошад, ҳамон муддат ба ман команда баъд ҳамон чорум чӣ гуфтам команда баъд ҳамон одамои ковид команда багиред ки ҳамин системаи амалӣ кардан тод. диққат, хатои одамо чи ай бизнес ба? мо идея ҳаст, идея холе. баъд мерем ягон рафиқ ба ё хешу табора мегирем, мегӯем рафтем бизнес мекунем. вай хешу табор мумкин ки мутахассис нест ё ки намефаҳмад ин бизнеса. шумо вая мегиред мебед, баъд шумо худатонам профессионал нестед ки якум бор карданед ку ва оям профессионал нест. баъд хатоитон зиёд шуда мегирад, қарсо зиёд шуда мегирад. барои аввал система созед, баъд кадом одам дар кор аст ки ҳамин кора кардан метод, баъд ёбед. ин ба монанди медонед чӣ? самолёте ки сохтан, баъд ка ёфтан? одами хондагие ки лётчик аст. самолёт ба духтура бурда намешинонад ку. диққат кардаистед? ё ки пеши кабинети узи ба, ё ки кабинети кардиология ба, ё ки кабинети хирургия ба муаллима бурда намемонад ку. вақте ки шумо клиника мекушед, шумо точно медонед ки ман ба духтуре дар кор ки ҳамин кора кардан тод. айнан ҳамин ҳамон хел командатон ба одаме ковид ки ҳамон кора кардан метод. ҳамон кор ба лаёқат дорад, ҳамон кор ба тавоно ҳаст. баъд ҳамон кора одама ёбед. баъд кортон пеш мебаравад. ин бисёр одамо онҷо менависанд ки аз чӣ сар кунем, аз чӣ сар кунем. барои ҳама ман гапҳои гуфтам. мо аста-аста наздикии бизнес мебиём. бародари азизам, ин чорум маслиҳати ман. пула ҷамъ кардан гиред ту, якум клуб $10,000 накапит кунед. ҳамон майнаи сартон бақувват шавад. пула саришта кардан ёд мегирад. иммунни системаи шумо пайдо мешавад. пул қати зиндагӣ кардана. худатон ба уверенӣ мешавед. одаме ки пул дорад ва более уверене пас нисбати одаме ки пул надорад. хуб, анакун не ки номи мавзӯи ман чӣ буд? пуле ки дар муҳоҷирате кор мекунед ба инвеститсия табдил тиед. кадом вақт ба инвеститсия табдил дода метавонед? ҳамин пула ҳамаша роя накунед хоҷагиётон ба. ино расход мекунад, ҳамаш тамом мешавад. як фиксированӣ бюджет меонед. мисол ҳар моҳ мисол гӯем $100 ё $200 ҳамон оилатон ба ҳамон пула роя кунед ки ҳамин зиндагӣ кунан шуд. чунки чӣ қадаре ки шумо роя накунед ва ё вай хароҷот мекунад. ҳамин пул бо буромада мебаро ба ватани мо обратно. барои ҳамон вай пула мани шумо ҷамъ карда капитал сохтана мо дар кор. хуб, баъд аста-аста ман ин бизнесо ки ман гуфта истодам ку нишон доданам ку шумо баъд оянда ба бизнеси худатон ба инвестисия мекунед. оянда ба шумо облигатсия гирифта метавонед, аксия гирифта метавонед. ман ин чизҳоро мегӯям оянда ба. бисёр чизҳоро мегӯям. шумо метавонед ки як қисми ягон компания бизнеси тайёра харед. ин чизҳоро ман гуфта мегирам. ман нишон дода рафтам мегирам. 1 сол вақт дорам ман қати шумо кор кардан ба.